кадоме дар видеои ман лайк мемонам, мо дуо мекунем ки пагоҳ соҳиби инем қадар пул шава ва проблемаҳошон тамом шава. кадоме дар канали мо бори аввал аст, ҳатман дар канал обуна шавед ва колоколчика биҷиқен, то ки аз наворҳои нави мо бехабар намонед. рақамҳои ман дар рӯи экрани шумо ва дар поёни видео. Агар шумо хонаи фурӯшӣ ё замини фурӯшӣ дошта бошед, дар вайбери ман ё ватсаби ман нависед. Мо бепул реклама мекунем, бепул. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи рӯдакӣ 3 сотиқ замин, 4 дар хона, баня, ҳоҷатхона, кухнӣ ҳамаш ҳастай. ремонтдои хона замонавӣ, фақат медурои зиндагӣ мекунӣ. об светаш доимӣ, нархаш 350 000 сомонӣ. харидори аниқ мегӯяд бо занг зана маслиҳат карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо ватсап ҳастай. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, ноҳияи исмоили сомонӣ, 5 сотиқ замин, 6 дар хона, ҳоҷатхона, кухнӣ, баняш ҳастай. аз роҳи калон 100 метр дурай. нархаш 600 000 сомонӣ. боз савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо ватсап, имо ҳастай. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри хуҷанд, 6 сотиқ замин, 5 дар хона, мансар ҳастай. 2 ванна, 2 туалет дорад. об светаш ҳаст. ҳоҷат дорад. нархаш 250 000 сомонӣ. боз арзон мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо ватсап, вайбер ҳастай. хонаи фурӯшӣ аз душанбе 10 километр дурай. тарафҳои шонбарӣ, якхонага, 6 ба 6 хонаш. об свет ҳолӣ надорад. гузарондестан об светаша ба рӯзои наздик, об светашам мешавад. нархаш 60 000 сомонӣ. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо ватсап ҳастай. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, пеши бозори фаровон, дуошонага, 8 сотиқ замин, 9 дар хона, баня, ҳоҷатхона, кухнӣ ҳастай. хонаҳо мандалитай ҳамаш. об светаш ҳаст. нархаш 990 000 сомонӣ. боз маслиҳат карда мешавад. рақамҳо
барои тамос дар рӯи экрани шумо. WhatsApp имо ҳастад. ду комнатаа квартира дар шаҳри Душанбе, пеши Домпечат, 125 метри квадратӣ, дар 16 этаж, 16-19 этажда. дута лифт ҳам дорад. Саршави 2020 издават мекунанд хонаҳоро. нархш бо маслиҳат аст. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. WhatsApp ҳастад. Духонагаҳ квартира дар Гипраземда, военный городок, байни Ҳавлиёда, 4 этажа, дар 3 этаж қарор дорад. 50 метри квадратӣ, бе ремонт, коробка аст. нархш 120 000 сомонӣ. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. Viber ҳастад. бо савдо карда ҳам мешавад. мошини фурӯшӣ Ласета, соли бароришш 2004, коробкаш механик, сӯзишвориш газу бензин, объём мотор 1.6, нархш 23 000 сомонӣ. боз маслиҳат карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. WhatsApp, Viber ҳастад. якхонагаҳ квартира 37 метри квадратӣ, бе ремонт, коробка, Гипраземда, военный городок, байни Ҳавлиёда, 4 этажа, дар 4 этаж қарор дорад. нархш 100 000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. Viber, WhatsApp ҳаст. кадоме дар канали мо бори аввал аст, ҳатман дар канал обуна шавед ва колоколчика биҷиқен, то ки аз наворҳои нави мо бехабар намонед.